феъли итти дар ҳолате истифода бурда мешавад, ки ҳаракат бо пои пиёда ба як самт ё ки аз як самт бошад. ҳозир мо бо шумо бо приставкаҳо мебинем. Пайти рафтан, шумо ҳолии рафта нарасидед. Уйти аллакай, шумо рафтед. Прийти омадан, омада расидан. Вайти даромадан, выйти баромадан. Атайти рафтан, ҳаракат нав сар шуд. Падайти наздик омадан. Дайти рафта расидан. Зайти ба ягон ҷо даромада, боз аз он ҷо баромада роҳи худро давом додан. Прайти ин аз ягон ҷо гузашта рафтан. Мисол, шумо роҳака аз хонатон гузашта рафтед. Абайти ягон чизро аз гирдаш ё ки аз ёнаш гузаштан. дарс маъқул шуда бошад ба видео лайк монед ва дар комментария